салому алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобини ҳамашаи канали мо. Дӯстони азиз, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчанд намуди мошинҳоро пешкаши шумо мегардонем ки дар беҳтарин мошинҳо ҳастанд аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон мебошад. Дӯстони азиз, ки ҳолатшон беҳтарина якчанд намуди Астраҷи караванро қабул кардагем, ки бо нархи арзон мебошад. Дӯстони азиз, ва қызиқи видео дӯстони азиз ҳамине ки як то хонаи фурӯшӣ 4 сотик замина, 3 дар хона, навстройкаи 25000 сомонаш мегӯяд дар трезари часпондагӣ тайёрад. Дӯстони азиз, иншоалло ки дар видео лайк монед, подписатсия кунед. Аз ҳаматон хоҳиш кунед, касоне ки меҳмон ҳастанд, обуна шавед, лайк монданро фаромӯш накунед, то ин ки аз видеоҳои нави мо ҳама рӯза бохабар бошед. Дӯстони азиз, иншоалло ки беҳтарин мошинҳоро пешкаши шумо мегардонем. Дастгирӣ кунед, иншоалло ки моро ҳам пешравиҳои хуб мекунем. Дастгирии шумо пешравии канали мост. дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед. Тамошои бо фароғат. Видеоро босаброна то охир тамошо кунед. дӯстон, касоне ки мехоҳанд сарҳади Қазоқистонро гузарад, пас ба компания Ака Аҳлиддин муроҷиат кунед. Иншоаллоҳ бе ягон мушкилӣ мебарад ва меорад. Аз метро Теоплистан ва метро Анино ва метро Алхово мебарад. касоне ки аз номи канали мо Насим Деҷей гап занад, мардҳоро 500 рубл скидка ва занҳо, модарону хоҳаронро бошад 1000 рубл скидка мекунад. муроҷиат кунед, аз номи канали мо салом расонед. компания Ака Аҳлиддин дар хизмати мову шумо. хоб дӯстони азиз, мегузарем ба якумин мошини фурӯшии мо дар навори имрӯза. BMW тройка соли бароши 1992, объем моториш 1.8, коробка передачи механикай, сӯзишвори бензин, газ. Мошин мега дар ҳолати хуб қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Дӯстони азиз, нархша 28000 сомон мега. касоне ки мега харидор аниқ бошад, дар номерҳои 907 07 02 09 дӯстон ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. маълумоти пурраи мошинро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. мошина дӯстони азиз шасияниаш хуб аст. занг бизанед, бародармона муомилаи хуб мекунад. қатитон занг бизанед, маълумоти пурраи мошинро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. дӯстон, аз ҳаматон хоҳиш, касоне ки меҳмон ҳастанд, як бори дигар обуна шавед ва лайк монданро фаромӯш накунед, то ин ки аз видеоҳои нави мо ҳама рӯза бохабар бошед. ва мегузарем ба мошини навбатӣ, ба дуюмин мошини фурӯшии мо дар навори имрӯза. гуфта будем бисёриҳо Астраҷи гуфта буданд, Астраҷи караван. бениҳоят Астраҷиро бисёр кардагианд. соли бароши 1998, объем моториш 1.6, коробкаш механикай, сӯзишвори бензини холия. мошин дар ҳолати миёна қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 43000 сомон мега. мошин мега состоянияш хуб аст, мақсад бардор камтар кор дорад. занг бизанед, иншоалло ки бо маълумоти пуррашро аз худаш пурсон мешавад. номерҳо барои тамос 955 1039. дӯстон, ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, маълумоти пурраи мошинро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. ва мегузарем ба сеюмин мошини фурӯшии мо дар навори имрӯза. Opel Astra-J соли бароши 1998, объем моториш 1.8, коробкаш механикай, сӯзишвори бензини газ. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша дӯстони азиз 45000 сомон мега. касоне ки мега харидор бошад, дар номерҳои мо занг бизанед, мо иншоалло ки бо муомилаи хуб мекунем, арзон ҳам мекунем. номерҳо барои тамос 988 12 16 16. ҳамин рақамҳои соҳибашанд. дӯстон, занг бизанед, маълумоти пурраи мошинро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. ва мегузарем ба мошини навбатӣ Opel Zafira соли бароши 2000, объем моториш 1.8, коробка передачи механикай, сӯзишвори бензини газ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 баллони нав мега ки ҳамаш состоянияш хуб ба мақсад қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. дӯстони азиз, нархша 48500 сомонӣ мега. номерҳо барои тамос дар рӯи экранҳои шумо. маълумоти пурраи мошинро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. номерҳо 926 21 06 00. занг бизанед дӯстон, маълумоташро аз худаш пурсон шавед. ва мегузарем ба мошини навбатӣ, як тои дигар бародаро Opel Astra-J
бениҳоят сарсаяниш хубае ки соли барош 1999 объем моториш 1,6 коробка передачи механикае. Суришҳои бензин холия, газодидагӣ нестай. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 1 сола ҳуҷҷат, 1 сола тонировка, аккумулятори нав, 4 та баллони нав. Састани дӯстони азиз, аҷоиботи бадай касоне ки харидори Opel Astra G бошад, караванша нархша 58 000 сомон мега. Номерҳо барои тамос 906 66 11 29 занг мезанед дӯстон. Маълумоти пурраи мошинаро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, мошини навбатии мо Mercedes C-ка соли барош 1995 объем мотор дай, коробкаш автоматае дӯстон. Сӯзишвори бензини газ. Мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. 1 сола ҳуҷҷат, 1 сола тонировка қарор дорад дар шаҳри Бухтар. нархша 52 000 сомон мега. касоне ки дӯстон харидори аниқ бошад, дар номерҳои 903 95 66 66 занг мезанед дӯстон. маълумоти пурраи мошинаро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, мегузарем ба мошини навбатӣ. Мошини навбатии мо ВАЗ 2105 соли барош 2001 объем моториш 1,6 коробка передачи механикае. сӯзишвори бензини газ. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. мошин дар ҳолати миёна қарор дорад дӯстони азиз. краскаталабай камтара гардиҷош. нархша 8500 сомон мега. техосмотор дорад. номерҳо барои тамос 922 22 79 89. дӯстон ба ҳамин рақамҳо занг мезанед. маълумоти пурраи мошинро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. аз ҳаматон хоҳиш як бор дига дӯстони азиз, касоне ки меҳмон ҳастанд, подписатсия кунед ва лайк монданро фаромӯш накунед. заҳмату меҳнатҳои моро қадрдон мекунед дӯстони азиз. ин қадар меҳнатҳои мо барои як дона лайк ва подписатсия ки шумо моро дастгирӣ мекунед, барои ҳамин хотира. мегузарем ба мошини навбатӣ. мошини навбатии мо дӯстони азиз Opel Astra G соли барош 1998 объем моториш 1,6 коробка передачи механикае. сӯзишвори бензини газ. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. салон тоза, 4 та баллони нав. мошин мега аккумулятор нав кардагӣ, хадовоиш соза, ҳамаш адуши кор мекунад. нархша 48 500 сомон мега. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. номерҳои соҳибаш дӯстон дар рӯи экранҳои шумо гузошта шуда. занг мезанед, маълумоти пурраашро аз худаш дастрас кунед. номерҳо барои тамос 988 70 28 15. ба ҳамин рақамҳо дӯстон занг мезанед. маълумоти пурраи мошинро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, як тоидия газели бортҳавоӣ қабул кардагим. сарсаяниш хуб аст. соли барош 2001 нархша 55 000 сомон мега. дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. мега соҳибаш мега бардост газел бортҳавои мотори дизел 5 таи вагон мега. коробкаи мусо, разаткадор рама 53 диска евро, кабина заводской, 2 та электропакет. мошин мега дар ҳолати хуб қарор дорад. занг мезанед, маълумоти пурраи мошинро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, дар навор имрӯз як то хонаи фурӯшӣ дарёфт кардагиам ки строшна хонаи фурӯшӣ 4 содиқ замин, 3 дар хона қарор дорад дар шаҳри Бохтар, қишлоқи Биби Хуррам. нархша бардора 25 000 сомон мега. бениҳоят навстройка бардора дар тиреза задагӣ, кришаш пӯшондагӣ. бинем ки бардора хай дар сурат чӣ хеле мақсад маълумай. нархша 25 000 сомон мега ки бениҳоят састаянша хуба бардора. навстройка нав мақсад стройкаша чӣ кардисан қарор дорад дар шаҳри Бохтар. хай дидисен ки комнатаош чӣ хеле аҷоиботан. ина хай бардора берунша бинед, калидорша бинед, ҳамаш аҷоиботай. ва дарвоза ҳам дорад. гирдеш бардора семиблок кардагиай, қоидавиай. ина хай бинед бардора чӣ хеле. занг мезанед, маълумоти пурраашро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, дар ҳамин навори мо ба охир расид. ҳазор раҳмати калом барои дастгириҳои беҳтаринтон. аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастам. видеоҳои нав ба навро иҷозат кунед. иншоалло ки мебарад хайр до видеои оянда. худованд нигаҳбон тамоша. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.